وقتی جوانی استودنتی ده ما دا نوبت نرسید شما دا گل دادن دیدید 70-солагии Мастуна Эргашева ҳунарманди маъруфи Тоҷикистон ва 55-солагии ҳунарнамоии ӯро бо баргузор кардани як маҳфил дар консерваторияи миллӣ ҷашн гирифтанд. дар он чеҳраҳои шинохтаи кишвар ва меҳмонон аз Узбекистону Амрико ширкат доштанд. ҳамоиш бо рӯнамоии китоби адабиётшинос Абдураҳмон Абдуманонов дар бораи Мастуна Эргашева оғоз ёфт. се фасли китоб ки аз навиштаҳо нигоштаҳо иборат аст. ино ҳама маводе ҳастанд ки қаблан дар матбуот нашр шуда буданд ё омода шуда буданду нашр нашуда буданд. эҷодиёти Мастона дар ин китоб ҳамаҷониба таҳлил шуда бошад, ин нест ҳанӯз. ин оғози кор аст. Мастуна Эргашева ҳунарманди ӯзбектабори Тоҷикистон бо ҳарду забон, вале бештар ба тоҷикӣ таронаҳои зиёди мондагоре сурудааст. пеши чашми ман он духтараки кӯчак хурдакак бо он румолчаш бо он шармгиниш аз қишлоқ ва ин профессора ман имрӯз мехоҳам табрик кунам. аз эҷодиёти ман ба ками камаш мумкин 1-3 суруд сохтааст. ҳамсабақон аз ҳунари нодири Мастуна ёд мекунанд. Мастунахон аз ноҳияи Кумсангир омада 18 сола 17 сола вақте ки мо дарсои аввали мо мегузашт мо ҳеҷ гумон намекардем ки ин кас инқадар ҳунар дорад. барои табрики Мастуна Эргашева мухлисонаш аз кишвари ҳамсояи Узбекистон низ омада буданд. 79 сол исмам мухлиси Мастона опа сурудҳои классики эстрада лирика ҳамеша ҷош мемонду мехонанд. сарҳатто бастагӣ буд 55 солиги рӯстошон бо ҳам омдиган вақти истизе ҳама туғилган кунҳошон бо мебиёмдам. Мастуна Эргашева аз соли 1978 дар дастаи шашмақоми Кумитаи радио ва телевизиони Тоҷикистон кор карда чанд сол раҳбари он низ буд. ҳоло ӯ устоди консерваторияи миллист ва бо шогирдон аз шашмақом дарс мегӯяд. солҳои ахир сурудаҳои Мастуна Эргашеваро телевизионҳои давлатӣ зиёд намоиш намедиҳанд.